Масао. Тавоҷон ҳамин нафара мешиносед ки این پرزیدنت نام بود آخه محکمов نبود ما نقض میشناسم این کسا дар борашон медонед آدم خوب بود مهنتی بود کار میکرد بعدی جنجالا هم میشناختم شما نه آدم خوب بود Kavur makamız. Jak insonu buzur burada. Ben en kısa vakteki reisi Госплани Республика budam. Ben vazore tandırsı kormak kıram. Ben bir sor peşon merakta. Mesela обеспечение там транспортом все. Яке аз чигам иқтисодчиҳои бузурги СССР будам. Солҳои ахири даври чиш буд, ман хизмати ҳарбида будам. Ҳоло дигар надорам. Баъди хизмат омадам. ин кадом сол буд? Солҳои хизмати рафтагӣ ман 91 93. Аввалин президенти Тоҷикистон медонед ки буд? Қавур Маҳкамов медонам. Медонам ака ки президент буд, lekin намедонам хирости гап дар бораш. Шумо ҳамин нафара мешиносед? Мумин Қаноат. Мумин Қаноат? Қавур Маҳкамович президенти аввалини Тоҷикистон. Дар борашон медонед шумо чизе? Чандон маълумот надорам. Аввалин президенти Тоҷикистон медонед ки буд? من هیچی گفتن نمیتونم. Аввалин президент ки буд дар Тоҷикистон?